Салом дӯстони азиз. Чиқаре ки медонем, ман ҳамин сайта барои ёдгирӣ, барои як фоида, барои ҳар яктаи шумо махсус кушодагим. Устогера нишон додистам ки пеши як аз дигар мисол сархам намшавӣ. Мақсад ҳамин сайти ма полезнаи барои ҳар як тоҷики хадмат. Бародаро ихе мекунад. Ана касе мисол мақсад ки дигар расход накунед, дар кор нест. Касе хона дорад, манам муроҷиат кунед. Ма бепол хонаи шуморо реклама мекунам. Касе мошин дорад, фурӯхтанияша, ана метавонед манам муроҷиат кунед, ман реклама мекунам. Ба 5 канал: YouTube, TikTok, Instagram, ҳамин социальни сето. Марҳамат, видеоро пайгирӣ кунед, лайки, комментария и важния подписка сами главне. Ҳаракат кардани ми канали наомай, у канали TikTok-ам. Ира дар ҳамаи шабакаҳо пахштанӣ. У TikTok-ам 11 000 подписчик дорад. Ура барҳам додам, и тиктока сар кардам, ин 2000, қариб таи 3600. Бародаро, ай шумо хоҳиш мекунам ҳунари устогӣ номи канале подписатсия кунед бародаро, ки ман мисол ҳамқи материалҳо, ҳамин чизҳоро мисол барои шумо пешкаш кунам ва ройгон чизҳои шуморо реклама кунам. Айс пас метавонед муроҷиат кунед, WhatsApp ма мемонам, дар личкам главнидан крипит кардагиай 985 77 90 гирен ай ҳамуҷа дар WhatsApp нависем банда личкада ме. Марҳамат, хоҳиш, сурат, ҳама вариантҳоро мефаҳмам, реклама кардана бепол сар мекунам. Аллоҳ нигаҳбонтон бародаро. Зинда бошед.